Ана дӯстони азиз, бинен чӣ хеле коргари фаберлик дар чӣ хеле ҷои хушрӯ шиштама, барои ки ман 12 соат дар по рост наместам, кор намекунам. Ман фаберлик дар кор мекунам, 1-2 соат кор мекунам, маошома мегирам, баъд роҳат када мешинам дар иҷа. Инам хеле дӯстони азиз, хай бо ма чӣ гуфтанӣ? Ман медонам ки ҳама шумо одамои нағзен, одамои хубен, барои ми гапои ма сахт нараса шумо дада. Хафа нашавен, бо просто так лучше. Ман медонам ки ҳаматонам мефора ки ма гап занен, ну вот амхали. Не ки ма, например, фақат вақт надорам. Барои ми лучше бинависен только барои ягон хизмат, только барои кор, барои ягон чиз заказ кардан аз фаберлик. Ана чӣ хеле шумо медонед, мо дар фаберлик ози дорем бисёр духёи нағз, духёи хушбӯ. Ана ози кати мо надорем, не ки расмоша мемонам да суратои аму духёра. Бисёр духёи нағзан, бӯшон бисёр хушрӯй, барои ҳама сезона ҳастай, барои любой одама ҳастай да. Нам хеле дӯстони азиз, бо бисёр стойкиян, бо нархаш бисёр дастрасай. Барои ми дӯстони азиз, марҳамат, заказ кинед, доставка любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон ҳастай. Дар рақамҳои болои экран бинависен, обязательно мо шумо дар роҳӣ мекунем. Бо лучше дар WhatsApp бинависен, дар Telegram, Instagram мо метавонем набинем сообщениятона, барои ки мо дар аму сайтҳо бисёр намешинем да. Инам хали барои ми лучше дар WhatsApp нависен, мо дарров ответ метиҳем, дарров любой духираш мо дар туғрӣ мекунем, роҳӣ мекунем. Инам хали дӯстони азиз, обязательно лайк бомонед, комментарий наш бинависен, обуна шавед дар каналмон и обязательно заказ кунед. Марҳамат. Хайр дӯстони азиз, ба мо бошед.